ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо Ҳабибулло Қурбонов ва Мубориз Аҳадов ҳастанд. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Рости гап, бо Муборизҷон бисёри вақтҳо якҷоя ҳастем ва мебинам ки бисёр бо телефон гап мезанад, занг мезананд бачаҳо барои харидани телефонҳо. Ба як хулоса омадам. Ҳамин наворе ки ҳоло пешкаши шумо мекунем, ҳамин ҳоло тасмим гирифтем ки наворро ба шумо сабт кунем. Яъне ки нафароне ки ба Мубориз занг мезананд ду категория ҳастанд. Баъзеҳо мехоҳанд телефонҳои камтар арзонтар бихаранд ва баъзеҳо мехоҳанд телефонҳои каме қиматтар бихаранд. Вале ҳар дуяшам чи арзон мехаридагиаш, чи қимат мехаридагиаш мехоҳад ки телефонҳояшон хело хуб бошад, ғам натиҳад, Instagram, YouTube видео тамоми чизҳо даромада шавад. Ва боз категория дигараш ҳаст ки онҳо баъзе телефонҳои хело қимат мехоҳанд барои монтажу дигар чизҳо. Онҳо худашон медонанд кадом модели хуб аст, кадомаш бедеб аст, барои онҳо гап намезанем. Дар бораи ду категория гап мезанем дӯстони азиз. Категория ки мехоҳанд телефонҳои то 5-6 ҳазор телефонҳо бихаранд. Рости гап намедонам барои тӯҳфаам ки бошад телефонҳои 4-5 ҳазора хубаш нахаред. Онҳо аллакай телефонҳои кӯҳнае ҳастанд ки кор намеоянд. Ҳамон одаме ки шумо ба ӯ тӯҳфа медиҳед, мегирад, гиҷон мекунад, як рӯз ду рӯз истифода будан наметавонад, ҳам пули шумо ҳайф мешавад, ҳам он одам аз шумо норозӣ аст. Телефоне ки ба шумо тавсия метиҳам 7300 рубл меистад барои категория ки мехоҳад телефони арзон ва беҳтарин бихарад. Аз ин телефон тавсия медиҳем. 7300 рубл меистад, номаш Highscreen. Ва Муборизҷон дар бораи ин телефон маълумоти бештар доранд. Муборизҷон дар бораи телефон каме гап занед. Бале рост Ҳабибулло, дар 7300 дар ҳақиқат ин телефон меарзад. Чунки дар намудаш зеб аст, 32 гигабайт памят дорад, камераш 13 мегапиксел, ду сим-карта дорад, инчунин 4G интернет дорад, LTE функсия дорад ки барои тест качат кардан ва загрузка беҳтарин аст. Дар комплектасияш наушник падарка дорад, чихол дорад, инчунин як ламинат дорад. Хулоса дар 7300 ҳама чиз ҳаст, ҳамаш дар дарунаш. USB кабел, зарядка. Намуди телефон хело базеб аст. Батареяҳояш бошад, отпечаткаи палец дорад, 32 гигабайт памяташ, 3 оперативка, экран 18:9 барои тамошо кардани филм ва клипҳо беҳтарин аст, хушрӯ нишон медиҳад. Androidаш ҳаш, 4-ядерный процессор, камераш бошад 13 мегапиксел, батареяш 3000 мАч, сет 4G, функсияи LTE дорад, яъне тест качат мекунад ва загрузкаашам хуб аст. Муборизҷон, дар ин ҷо ман аз коробкааш телефонҳое баровардам. 3 ранг аст: кабуд, сиёҳ ва инаш бошад ранги серабристӣ. дӯстони азиз, рангҳои кабуд ва серабристӣ бозӣ мекунад, яъне ки як ранги тоқа нест. Агар намедонам дар камераи шумо ҳам дида мешавад намешавад, мана рангҳояш бозӣ мекунад. Бисёр ба ман инаш маъқул омад. Серабристӣ рангаш беҳтарин телефон аст. Ранги сиёҳашам бад нест. Дар даст телефони арзон наметобад. Одаме ки шумо падарка мекунед, намедонам падар аст, модар аст, ёру рафиқ аст дар Тоҷикистон, ё худи шумоам ки истифода бурдед, отпечатки палец, камера ҳамаш аст. Вақте истифода мебаред, меарзидани телефон аст. То 10,000 меарзад қариб. Намудаш яъне телефони 10,000 меномад. Аз 10,000 шояд зиёд ҳам бошад. Ҳама одаме ки падарка мегирад, масалан аз киста бароварда шарм намекунад. Дар ҳақиқат телефони базеб. Камерашам хуб мегирад. Ва дар ин ҷо шумо Redmi Note 7 ро дида истодаед, шояд аллакай фаҳмидед ки дар бораи Redmi Note 7 мо гап мезанем. Аз вақте ки мо як навор кардагӣ будем дар бораи Redmi Note 7, хело мардум зиёд занг заданд, хело мардум зиёд пурсиданд, хариданд. Беҳтарин телефон аст ки аз тамоми намуди имтиҳонҳои мо гузашт. Аз ин телефон худи Муборизҷонам харид, на 3 рӯз шуд харида нашуд. То ҳол ман телефони Honor 9 Lite истифода бурдам, як 3 рӯз шуд ки на Redmi Note 7 64 гигабайта гирифтам. Ҳамин телефон ба ман хело маъқул шуд. Барои чӣ Муборизҷон ин телефон харид? Мо аз ин телефон ба
таксиҳои Муҳиддин ки мо тавсия метиҳем, яъне ки реклама мекунем, ҳамон акаи Муҳиддин аз ҳамин телефон дорад ки рӯз то бегоҳ фақат кораш гапзанӣ аст. Компанияи Даво ки мо дороҳоша реклама мекунем, инҳо ҳам бачаҳорам аз ҳамин телефон доранд. Ва ҳамчунин аз ин телефон боз дорад курьерҳои мо ки тамоми рӯз дар метроҳо мегарданд ва тақсим мекунанд. Хулоса гап дӯстони азиз, беҳтарин телефон аст ва ине ки дар дасти ман аст мебинем, ранги сурхаш аст. Ҳоло ба шумо кушода нишон медиҳам. Инро Муборизҷон гирифтанд барои ба Тоҷикистон равон кардан. Шояд бисёре пурсанд ки чаро худат аз ҳамин телефон нагирифтӣ барои тӯҳфа. Албатта ки ин телефонро ман интихоб кардам, чунки имкониятам буд. Албатта ин телефон фарқияти калон дорад, чунки мегапикселаш 48 мегапиксела, бартариҳои калон ҳам дорад. Агар имкониятам намешуд, ман ҳатман аз ин телефон мегирифтам. Хайр, худоро шукр ки имконият буд, ман аз ин телефон гирифтам. Аз памяти 32 гигабайт дорад. Бале ки памяти 32 гигабайт 11800 рубл аст. ҳоло 11800 рубл месад. Хайр, оянда шояд ки нархаш иваз шавад. Албатта ки фарқ мекунад аз ин телефонҳое ки мо мегӯем high screen. Ин телефонҳо фарқи калон доранд. Батареяшон 4000 мАч. Процессор Snapdragon 660 ки беҳтарин процессор аст. Он дар ин бораҳо мо дар видеои пештара гуфта будем Муборизҷон. Инчунин ҳастанд бачаҳое ки фанати Samsung ҳастанд. Барои онҳо гуфтаниям ки аз якуми ҳамин моҳ аксия 16000 меистад Samsung A50, 16000 чихол стекло падарка дорад, доставкашам бепул. Ба тамоми стансияҳои метрои Москва аз тариқи курьер бепул равон мекунем. Ба дигар шаҳру вилоят ва территорияи Федератсияи Россия бошад, тариқи почта равон мекунем. Хулоса 16000 Samsung A50 полни комплектация, масалан чихол стекло ҳама тарафа. Ман дӯстони азиз, телефончаи базеб барои модарҳо, барои занҳо, агар шумо хоҳед гирифта равон мекунед. Ба телефонҳои рақамҳое ки Муборизҷон дар поёни экран мемонад занг занед, Мубориз ба шумо ҷавоб медиҳад. Дар комплекти ин телефон ҳамагӣ аз зарядник аст бо кабелаш. Ваяш гнездо Type-C ҳаст, 48 мегапиксел, отпечатки палец, батарея 4000 мАч, как раз барои Тоҷикистон ки баъзан вақт дар зимистон светҳоро мекушанд, беҳтарин телефон аст. Ва онҳое ки камтар аз пулашон 3000 мАч аст, марҳамат. Дар ҳақиқат оиди зарядаш гап надорам, чунки ман бо ҳамин аллакай монтаж кардам, чӣ қадар корҳоро кардам, як рӯз ба ҳазур барои ман расид. Шояд барои баъзеҳо то 2 рӯз расад, чунки одамое ки камтар истифода мекунанд хулоса хуб медорад. Гуфтам ку аз ҳамаи намуди имтиҳонҳои мо Redmi Note 7 гузашт ва ҳамаро тавсия метиҳем. Ёру рафиқу коргару ҳама ҷураву гирду атрофамон аз ҳамин телефон истифода мебаранд. Хулоса оиди телефон ягон саволҳо бошад ё ин ки кадом телефонро харидинед, дар кадом нархҳо бошад, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. мо ба шумо маслиҳатҳои хуб медиҳем, яъне кадом телефонҳоро гиред. боқии худованд нигаҳбонатон бошад. Ташаккур ки бо мо будед то охирин авор. Дар рақамҳо ҳатман занг занед. Ба тамоми Россия, кунҷу канор, област, куҷо ки набошад бурда метиҳанд. Доставка бепул аст. Худованд нигаҳбон бошад. Хайр.